Фарзона ҳастам бо шумо дар ютуб канали Lifestyle in Korea. Амиҳастем ёробун Фарзона эмнидам. лек мо бо оилаи худ ки дар Корея зиндагӣ мекунем хостем тамошоашон ба охир мерасад. онҳо метавонанд боз коляскаро гирифта инҷо карусел низ ҳаст ки ба таври ройгон ба кӯдакон хизмат мекунанд. боз як аҷоиботи дигар дар кришаи ин Салом, Фарзона ҳастам бо шумо дар ютуб канали Lifestyle in Korea. Амиҳастем ёробун Фарзона эмнидам. Хуш омадед ба канали оилавии мо. ин субҳ мо аҳли оила тасмим гирифтем ба яке аз гипермаркетҳои калони шаҳрамон яъне Тегу равем. дар ин гипермаркет на фақат ҷойҳои либосҳо аст, инчунин ҷойҳои дилхуши барои кӯдакон, инчунин барои калонсолон низ ҳаст. бароятон ҷолиб аст, пас моро ҳамроҳ бошед. рафтем. дар ҳар як шаҳр гипермаркетҳои машҳур бо усули хоси худ ҳастанд. лек мо бо оилаи худ ки дар Корея зиндагӣ мекунем хостем гипермаркети шаҳрамонро бароятон нишон диҳем. ШИНСЕГЕ Гипермаркети калон ки дар шаҳрамон Тегу қарор дорад, онро аз наздик навор карда ба шумо дӯстону подписчикон нишон медиҳем. ин гипермаркет аз 9 ошиёна иборат аст. ҳар як ошиёнааш дорои ҳоҷатхонаҳо, лифтҳо ва эскалаторҳо мебошад ки мизоҷон метавонад барроҳат тамошо намояд. нарх бошад дар инҷо дар осмон меистад, яъне хеле гарон аст. дар рафти навор нархҳоро дида муқоиса мекунем. дар ошиёнаи якумаш атроҳо ва ҷавоҳиротҳои зебо аст. ҳамроҳи мо тамошо кунед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонед дар Корея вазъият оиди коронавирус хеле ҷиддӣ аст, яъне ҳеҷ кас бемаска рафту он намекунад, хеле сахт мегиранд. аз ҳамин сабаб мо дар ин гипермаркет наметавонем ки маскаҳои худро кашида суҳбат намоем. дар ошиёнаи дуюмаш либосҳои занона.
дар ошёнаи сеюм бошад сумкаҳои занона ва пойафзолҳо аст. марҳамат, тамошо кунед. дар ошёнаи чорум либосҳои мардона, пойафзолҳо ва лавозимотҳои мардона аст. дар ошёнаи панҷум дар ин этаж брендҳои машҳури хориҷа, либосҳо, ҷавоҳиротҳо, сумкаҳо ва дигар лавозимотҳо бо номи тац, арман, коч ва дигар брендҳо ба савдо гузошта шудааст.
дар ошёнаи шашум бошад лавозимоти хона ва либосҳо аст. якҷо тамошо мекунем. ин зебогие ки мебинед бӯи хуш дорад ки онро дар ҳаммом мегузоранд, каф медиҳад ва бӯи хуш мебарорад. ҳамроҳи мо тамошо кунед. ин либоси кӯдаконае ки мебинед 149 000 вон аст. ба қурби тоҷикӣ $126 меистад. хуб дӯстони азиз, муқоиса мекунем. либосе ки дар танаи бачаҳои ман мебинед аз ҳам фарқияте надоранд, яъне ки як ҳастанд. лек ман либосҳои кӯдаконамро аз мағозаи H&M ба маблағи $41 харида будам. марҳамат, муқоиса кунед. фарқияташ чӣ қадар аст? инҷо бисёр гарон аст, яъне қимат аст. ШИНСЕГЕ яъне гипермаркети машҳури шаҳрамон бо брендҳояш хеле машҳур аст. барои ҳамин нарху навоб дар осмон меистад, яъне қиматтар аст назар ба дигар ҷойҳо. ба инҷо пеш аз омадан як моҳа маоши кориятро гирифта баъдан меоӣ. 4-5 либоси оддӣ мехарӣ, ба ҳамин $1500 маошат ба осмон мепарад, яъне хеле гарон аст. дар ҳафтуметаш бошад диванҳо, адёлҳо, болишту ашёҳои хона аст. инчунин либосҳои кӯдакона низ инҷо ҳаст. тамошо кунед.
боз дар ин ошёнаи ҳафтум лимпопо барои кӯдакон аст. волидайне ки яъне падару модаре ки ба шопинг меоянд, фарзандони худро оварда ба лимпопо мегузоранд, яъне кӯдакон бозӣ мекунанду падару модарон бошанд ба роҳат рафта шопинги худро карда меоянд. хеле ки медонед бо кӯдакон шопинг кардан хеле қинд аст, хеле душвор аст. аз ҳамин сабаб дар ин гипермаркет махсусан лимпопо барои кӯдакон тайёр карданд. инчунин дӯстони азиз, дар ҳафтум этаж ҳуҷраи махсус барои кӯдакони хурдсол ташкил карданд ки дар ин ҳуҷра кӯдаконро шир медиҳанд модарон, либосҳояшонро бошанд иваз мекунанд. дар даромади ин ҳуҷра коляскаҳо гузоштааст. марҳамат тамошо кунед. волидайн яъне падару модаре ки бе коляска бо кӯдаки хурдсол ба ин гипермаркет барои тамошои шопинг меоянд, дар даст бардошта хеле мушкил аст. аз ҳамин сабаб метавонанд омада аз ин ҳуҷраи кӯдакона коляскаро гирифта фарзандони худро шинонда шопинги худро яъне тамошои худро давом диҳанд. вақте ки шопингашон яъне тамошоашон ба охир мерасад, онҳо метавонанд боз коляскаро гирифта оварда дар ин ҷо супоранд. чунин шароити хубро танҳо барои кӯдакони хурдсол карданд. модарон метавонанд ки либосҳои онҳоро иваз кунанд. агар кӯдак монда бошад, хоб дошта бошад, ба чунин ҳуҷра дароварда мехобонанд. бинед шароитро чӣ хел фароҳам аст. дар ҳаштум этажаш ресторанҳо, кафеҳо хеле бисёранд. мардум ин ҷо омада хӯрок мехӯранд ва истироҳат мекунанд. аз ҳама ҷои хубу беҳтарин барои мардуми Корея ва хориҷиён ана ҳамин ҳаштум этаж аст. бинед чӣ қадар зебо аст барои истироҳат кардану хӯрок хӯрдан. атмосфераи ин этаж ана ҳамин гуна аст. ин кӯча машҳур аст. инҷоро мардум кӯчаи шабонаи амрико мегӯянд, чунки ба кӯчаҳои зебои шабонаи амрико монанд сохта шудааст, ки дар ҳаштум этажи ин гипермаркет ҷой дорад.
инчунин барои кӯдакон ҷойи дилкашу назарабо аст, яъне ҷойи беҳтарин аст барои шодии кӯдакон, чунки инҷо ҷойҳои бозию дилхушӣ бисёр аст. кӯдакон бо падару модарашон ана ҳамин тавр бозиҳои шавқовар мекунанд. ҳамеша дар барномаҳоям мегӯям, ки мардуми Корея ҳамеша вақташонро бо кӯдакону оилаашон сипарӣ мекунанд. оиларо гавҳараки чашм медонанд. Парони будаст.
کرد. الجا نمیتونم. اینجا کاروسل نیز هست که به طور رایگان به کودکان خدمت میکنند. بعد فرامدن کودکان هر یک ستوله میشکن. از حساب همین کرونا ویروس علی جان داداش بی علی جان داداش الو خیلی خوش Neka. Ali Can. Ali Can خیگو کوکیریدا elephant باتوجیکی چی بود بچم؟ باتوجیکی فیل مسکتو پارو هی مسکتو برو چارشو کای پشیده
Wah, kau pakai nih, nih Spiderman. Alijan, Spiderman. Wah. боз як аҷоиботи дигар дар кришаи ин гипермаркет барои кӯдакон дар ҳавои тоза ҷойи дилхуши истироҳатӣ низ ташкил карданд. аз ин боло манзараро бинед, чӣ хеле зебо аст. аз ин ҷо шаҳри Тегуро яъне шаҳрамонро боз зеботар мебинем. ой галтихи. Оҳо, молодец. Ой, тамошо мекуна бачаи ман. хурсандии кӯдакон ҳадду канор надорад. бубинед, кӯдакон чӣ қадар хушҳоланд, шоданд. вақте кӯдак шод мешавад, волидайн ҳам хушбахт аст. ҳатто кӯдакони хурдсол низ бомаска мегарданд. бинед, подписчикону дӯстони азиз, бароятон барнома ҷолиб баромад. агар ҳа, хеле хушҳолам. ин ҷо бошад, бо ҳамаи шумо худоҳофизӣ мекунам. то барномаи оянда, худо нигаҳбонатон. барномаҳои ҷолиби ояндаро интизор бошед. ёробон, то ман наё, аньён.